дар даврони соҳибистиқлолии ҷумҳурии Тоҷикистон, таваҷҷӯҳ ба рушди илм ва тарбияи олимони ҷавон ба яке аз самтҳои муҳими сиёсати давлатӣ табдил ёфтааст. маҳз дар ҳамин фазои созанда насли нави муҳаққиқон ташаккул ёфта, бо дониш, масъулият ва ҷаҳонбинии муосир барои рушди илми ватанӣ саҳми арзанда мегузоранд. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон борҳо таъкид намуданд, ки рушди ҷомеа бе илму дониш ва нерӯи ҷавонон ғайриимкон аст. аз ҳамин лиҳоз имрӯз дастгирии олимони ҷавон, рушди корҳои таҳқиқотӣ ва омодасозии мутахассисони баландихтисос ба яке аз ҳадафҳои муҳими давлат табдил ёфтааст. манижа Раҳимзода аз шумори ҷавононест, ки тавонистааст бо дониши баланд исми худро дар китоби олимони ҷавони тоҷик сабт намояд. ном бурда ходими калони илмии гурӯҳи технологияҳои геоиттилоотӣ ва зондкунии фосилавии Институти геология, сохтмони ба заминҷунбӣ тобовар ва сейсмологияи Академияи Миллии илмҳои Тоҷикистон буда, ҳамарӯза дар ин ниҳоди илмӣ аз пайи омӯзиш ва таҳқиқ аст. ҳангоми гуфтугӯ дарк намудем, ки интихоби соҳаи геология барои ӯ тасодуфӣ набуда, аз шавқу рағбати зиёд ба омӯзиши табиат, сохтори замин ва равандҳое, ки ҳаёти инсонро зери таъсир қарор медиҳанд, сарчашма гирифтааст. тоҷикистон ватани кӯсор мебошад ва табиати зебои Тоҷикистон бисёр ҳам маро ҷалб мекард ба худ аз овони кӯдакӣ. вақте ки ман хурдсол будам, вақте ки ба таътили тобистон ба деҳот мерафтам ва дар он ҷо бо дугонаҳоям ба кӯ мебаромадем. дар ҳамон вақт ягон сангчаи майда зебо аз дарьё гирифта ба хона меовардам. ҳама хел шуд, ки як рӯз бо ҳамсояҳо дар кӯча нишаста будем. дар байни ду нафар баҳс шуд. баҳси як сангро гирифта шикастану ва якеш ба як нафари дигар номи ҳамон минералро гирифт ва дигариаш гуфт, ки не, ин дигар минерал аст. баъд ман аз онҳо пурсон шудам, шумо чӣ мехонед? Гуфтанд геология. аз ҳамон рӯз ман геологияро интихоб намудам. дар синфи 8 аллакай касбро интихоб менамудем ва ман ба омӯзиши фанни химия бисёр ҳам шавқу рағбати беандоза доштам, ки ман дар мактаб дар озмунҳо чандин маротиба иштирок кардам. дар озмунҳои ноявӣ, вилоятӣ ва сазовори ҷойҳои намоён ҳам гаштам. чӣ хеле ки ба мо маълум аст, фанҳои география ва фанни химия бисёрам ба фанни геология наздиканд, алоқамандии зич доранд ва аз ҳамин ба ман осонтар шуд барои супоридани ҳуҷҷатҳоям ба факултаи геология. ман тавонистам бо роҳи буҷавӣ ба факултаи геология дохил шавам. манижа яке аз кормандони илмии гурӯҳи илми тадқиқоти геоиттилоотӣ ва зонкунии дистансионии Институти геология, сохтмони ба заминҷунбӣ тобовар ва сейсмологияи Академияи Миллии илмҳои Тоҷикистон мебошад. ва нисбати кори фаъолияти манижа гуфтанӣ ҳастам, ки яке аз олимони ҷавони замони истиқлол ба шумор рафта дар корҳои илмӣ ва дар корҳои ҷамъиятӣ, дар корҳои ташкилии институт доимо фаъолона ширкат меварзад. инчунин як вазифаи пурмасъули ин институт низ ба зиммаи ӯ вогузор шудааст. раиси бюрои иттифоқи касабаи кормандони ин институт мебошад. чорабиное, ки дар ин институт ва дар сатҳи академия баргузор мегарданд, бо як масъулияти баланд онҳоро иҷро карда аз ӯҳдаи корҳое, ки ба зимма гузошта мешаванд, баромада метавонанд. фаъолияти шумо ба кадом самт равона шудааст ва ин самт дар илми тоҷик чӣ аҳамият дорад? фаъолияти асосии мо ба самти омӯзиши равандҳои экзогении геологӣ дар водии дарёи Қум мебошад, ки ин ҳам мавзӯи интихоб кардаи ман дар корҳои илмиам ин қонуниятҳои равандҳои экзогении геологӣ дар водии дарёи Қум мебошад, ки аз он ҷумла сангрезишҳо, ярчҳо ва тармаҳо омӯхта шуданд, ки ин
дар рушди ҷумҳурии тоҷикистон барои пешгирӣ намудани равандҳои экзогении геологӣ бисёр ҳам муфид мебошад, чунки ба ҳамаи мо маълум аст, ки дар ҷумҳурии тоҷикистон ҳамасола равандҳои экзогении геологӣ бисёр ҳам ба вуҷуд меоянд ва бисёр харобиҳо меоранд. Ва минтақае ки ман омӯхтам, дар он ҷо соли 2023 омадани тармар дар шаҳри Хорох ба иқтисодиёти кишвар таъсири худро расонид. Ҳамчунин соли 2015 дар деҳаи Барсеми ноҳияи Шуғнон, ки ин ҳам дар минтақаи омӯзиши ман мебошад, ки вақти омадани сел тамоми деҳаро шуста бурд ва ҳукумати кишвар тавонист онҳоро кӯчонда ба дигар ҷо, ба ҷои бехавф бурд. Аз рӯи омӯзиши равандҳои геологӣ он ҷо ҷои бехавф мебошад. Мо дар он ҷо таҳқиқотҳо бурдагӣ ҳастем ва аксҳо низ гирифтагӣ ҳастем. Раҳимзода Манижа Раҳмон яке аз олимони ҷавони институти геология мебошад, ки ҳанӯз ҳангоми ба аспирантура дохил шудан сараввал аз таърихи омӯзиши ҳамун водии дарёи Ғунд оғоз намуданд. Хеле ҳам хуб пай бурданд, ки дар минтақаи ҳамун омӯзиш, яъне водии дарёи Ғунд, корҳои илмии тадқиқотӣ гузаронида шудаанд, ки ба таври комплексӣ тамоми равандҳои экзогении геологии он минтақаро мавриди омӯзиш қарор гирифта бошанд. Аз ин лиҳоз Манижа Раҳмон аввалин шахсияте мебошад, ки агар мо ба корҳои илмии тадқиқотии солҳои охир нигарем, тамоми корҳои илмии тадқиқотӣ аст дар самти геологияи муҳандисӣ, онҳо танҳо як равандро, яъне се раванде, ки дар Тоҷикистон махсусан дар водии дарёи Ғунд паҳн шудааст, яъне Ярч, Сангрезиш ва Тарма, онҳоро мавриди омӯзиш қарор доданд ва бо истифода аз усулу технологияи муосир кори худро роҳандозӣ намоянд ва дар ин ҷода низ муваффақ низ гаштанд. аз дифои рисолаи номзадӣ мегуфтед, ки тӯли чанд сол тавонистед, ки рисолаи худро пурра ба анҷом расонед ва зери роҳбарии кӣ онро дифоъ кардед? Рисолаи номзадиамро тӯли 5 сол ба анҷом расонидам ва зери роҳбарии устоди бисёр ҳам муваффақ дар соҳаи илми геология, ин номзади илмҳои геология ва минералогия Ои Муҳаммадзода Илҳомҷон Султон мебошад. Дар тӯли 5 соли омӯзиши рисолаи номзадиам, яъне мо бо омӯзиши равандҳои экзогении геологӣ дар водиёи дарёи Ғунд сару кор доштем ва аввалан рафта аз он ҷо дидан кардем ва баъд аз он мо омӯзиши ин равандҳоро бо тарзи технологияи геоэтилотӣ ва зонкунии дистансионие, ки ин усулҳои нави омӯзиши равандҳои экзогении геологӣ ба ҳисоб мераванд, бо ин усулҳо мо тавонистем омӯзем ва ҳар як усулҳое, ки ба ин усулҳо омилҳо таъсир мерасонанд. Аз рӯи ҳар як омил мо таҳқиқот анҷом додем. Дар охир мо харитаи равандҳои экзогении геологӣ ба монанди Ярч, Сангрезиш ва Тармаро омӯхтем ва 5 омили асосие, ки мо ба ин равандҳо мо омӯхтем, ин самти хобиш, кунҷи нишебӣ, боришоти атмосферӣ, баландӣ аз сатҳи бар ва кунҷи афтиш мебошад, ки ин омилҳои асосие мебошанд, ки ба ин равандҳо таъсири худро мерасонанд. Мо аз онҳо аллакай пай мебарем, ки дар куҷо кадом равандҳо ба амал меоянд. Ва ин равандҳои экзогении геологиро аввалан мо бо истифода аз барномаи Google Earth истифода бурда ва дар он мо рақамӣ кунондем ва баъд аз он онҳоро дар барномаи Аргиз харитаҳои осебпазирии равандҳои экзогении геологии ҳар яки ин равандҳоро сохтем ва ин натиҷаи асосии кори илмии мо мебошад. соли 2025 дар шӯрои муштараки донишгоҳи миллии Тоҷикистон ва Институти геология сохтмонӣ ба замини тӯбовар ва сейсмология Академияи миллии Тоҷикистон рисолаи номзадии худро зери унвони қонуниятҳои геологии процессҳои экзогении водии дарёи Ғунд дифоъ кард зери роҳбарии устод Илҳомҷон Ои Муҳаммадзода Султон. Ва дар ин рисола масъалаҳои мубрами геодинамикӣ, ки бештар дар водии Ғунд, ҳам дар қисми нишебӣ, шимолӣ, ғарбӣ ва ҷанубу шарқӣ, ки сар мезаданд ба монанди яршфуроӣ, сангрезӣ, фуруравӣ ва дигар омилҳое, ки хоси процессҳои экзодинамикӣ ҳастанд, аз ҷониби Манижа мавриди омӯзиши пажӯҳиш қарор гирифта шуданд ва натиҷаи
کار علمی نوها با ساختن یک مدل مکملی پروسس های اگزوگی دینامیکی آورده رسان. این مدل بار یکم از جانب اینها تهیه شد و امروز مورد کاربری قرار دارد. самти фаъолияти илмии манижа раҳимзода ба истифодаи технологияҳои геоиттилоотӣ, зонкунии фосилавӣ, омӯзиши сохторҳои геологӣ ва таҳлили равандҳои табиӣ вобаста ба муҳити зист алоқаманд мебошад. ин самтҳои таҳқиқотӣ дар омӯзиши сарватҳои табиӣ, арзёбии хавфҳои геологӣ ва таҳияи маълумоти илмӣ барои рушди устувори кишвар аҳамияти муҳим доранд. ба андешаи ӯ истифодаи ин технологияҳо имконият медиҳад, ки маълумоти дақиқтару фаврӣ оид ба ҳолати муҳити зист, захираҳои табиӣ ва хавфҳои геологӣ дастрас гардида, барои қабули қарорҳои илмӣ ва идоракунии оқилонаи захираҳои табиӣ заминаи боэътимод фароҳам оварда шавад. рисолаи илмии ӯ ба омӯзиши равандҳое бахшида шудааст, ки метавонанд боиси пешгирии лағжиши кӯҳ, ярч, сел ва дигар офатҳои табиӣ гарданд. натиҷаҳои таҳқиқоти ӯ нишон медиҳанд, ки муайян намудани минтақаҳои хавфнок ва таҳияи харитаҳои махсуси геоиттилоотӣ метавонад барои ҳифзи аҳолӣ ва ба нақшагирии дурусти сохтмони иншоот нақши муҳим бозад. натиҷаҳои таҳқиқоти илмии шумо то чӣ андоза метавонанд ба пешгирии офатҳои табиӣ ва ба нақшагирии рушди минтақаҳо истифода шавад? натиҷаи асосии кори илмии мо метавонад равандҳои экзогении геологиро пешбинӣ намояд, чунки мо дар он минтақаҳое ки мо омӯхтем, минтақаҳои асосан минтақаи водиёи дарёи ғун мебошад, ки ин минтақа бисёрам осебпазир мебошад. осебпазир аз ярч, аз тарма, аз сел. ҳамасола дар он минтақа омадани тарма, фуромадани сел ва сангрезишҳо ба мушоҳида мерасад. аз корҳои илмии мо метавонанд мақомотҳои дахлдор истифода баранд. ҳар яки равандҳои экзогении геологиро ба пуррагӣ омӯхтем. дар минтақаҳо онҳо метавонанд бо пешгирӣ ва дар ҷойҳое ки осебпазир аз ин равандҳо мебошанд, дар он ҷо насохтани хонаҳо ва бунёд накардани ягон боғу марказҳои маиширо ба нақша гиранд. вобаста ба шароити мураккаби геологӣ, тектоникӣ, морфологии ҷумҳурии Тоҷикистон, бештари минтақаҳои кӯҳии ҷумҳурӣ ба равандҳои экзогении хавфнок ба монанди ярчу селу обхезию дигар дучор мешаванд, ки ба хоҷагии халқ, инфраструктура ва аҳолии ин минтақаҳо зарари хеле зиёд меорад. вобаста ба ин ҳама гуна корҳои илмие ки ба ин мавзӯъ равона шудааст, барои муайян кардани қонуниятҳои ба вуҷудои ин равандҳои экзогении геологӣ, омилҳои ба вуҷудои онҳо, баҳодиҳии хавфи онҳо ва ҳисороти ки онҳо меоранд равона карда шудааст, хеле муҳим ва актуалӣ мебошад. маҳз ба ин мавзӯъ рисолаи номзадии манижа раҳимзода равона шудааст, ки ин тадқиқотҳо ба мутобиқи қонунҳои ҷумҳурии Тоҷикистон оиди паст кардани хавфи равандҳои экзогении геологӣ барои солҳои 16 2030 мутобиқ мебошад. он тадқиқотҳое ки дар рисола гузаронида шудааст, дар оянда барои истифодаи заминҳои ин минтақа, барои сохтмон, барои хоҷагии халқи он хеле лозим мебошад ва муҳим мебошад. чанде пеш аз шаҳри ҳайдарободи ҷумҳурии ҳиндустон баргаштед ва он омӯзише ки дар он ҷо гузарондед, айни ҳол дар пешбурди кори худ аз он истифода мекунед? албатта, курси омӯзишие ки соли 2023 дар шаҳри ҳайдарободи ҷумҳурии ҳиндустон баргузор гардид, ин курс 2 ҳафта
давом кард ва дар муддати 2 ҳафта мо тавонистем нозукиҳои истифода бурдан аз барномаи ArcGIS-ро дар кори худ истифода барем аз он. айтек ин барномае мебошад ки сафорати Ҳиндустон инро ташкил намудааст. Дар ин тамоми намуди курсҳои омӯзишӣ қарор доранд. Ҳам дар соҳаи геология, ҳам дар дигар соҳаҳо аз он истифода мебаранд. Манижа Раҳимзода имрӯз яке аз он ҷавонзанҳое аст ки тавонист дар синни ҷавониаш номзади илмҳои геология ва минералогия шавад ва мавқеи худро дар соҳаи геологияи кишвар устувор гардонад. Ва мо имрӯз аз мавзӯи илмии Манижа Раҳимзода خب اوگاه هستیم و در وقت حمایه ما هم اعضای شورای دیسرتاسیونی بودیم به این کس تذکری به عمل آوردیم و تذکریش هم کردیم و واقعا هم برای نفرانی که امروز در ساحه گیالوگ فعالیت میکنن البته باید یک استواره لازم است. زیرا ساحه گیالوگ یک ساحه دشوار است که مثال حتما مثال با کارهای صحرایی رفتن در کار، با کارهای اکسپدیشنی رفتن در کار، در اونجا البته همچون او گرچند که زن باشد هم همچون مرد فعالیت کرد و توانست که امروز موضوع مهم اوید با روندهای اگزوگنی که در تاجیکستان رخ میدهند در این ساحه رساله نامزدی خود را با موفقیت یعنی با سری بلند حمایه نمود و امروز همگان آگاه هستیم که در برنامه استراتژی حکومت جمهوری تاجیکستان در خصوصی روندهای اگزوگنی بندهای مخصوص است و البته این ساحه‌ای که منیژه رحیمزاده انتخاب کرد پیشه خود فعالیت خود انتخاب نموده است یکی از اون ساحه‌هایی است که امروز دقت حکومت و دقت تمام عالم به این روندهای اگزوگنی که رخ میدهند روانه کرده شده است و در این ساحه خیلی عالمان ورزیده عالمان برجسته فعالیت نمودند علمی گیالوگ تاجیک را خصوصا در سمت آموزش روندهای اگزوگنی به درجه‌های بلند به سطح بلند رسانیدند و از اون جمله یکی از این عالم‌ها یکی از این متخصصان ساحه این منیژه رحیمزاده میباشد. از مقاله ها و دسترنج های علمی می گفتید و چطوری که آگاهی داره مؤلف 13 مقاله علمی هستید و مهمترین دستاورد خود را در دوام فعالیت کاری و علمیتان کدامش را می‌شمارید؟ هر یک دستاوردهای این مقاله ها مهمیت خود را دارند. یعنی سمت‌های گوناگون آموزشی علمی روندهای اگزوگنی گیالوگی را در بر می‌گیرند و با استفاده از تکنولوژی نو و زادکنی فسیلوی میباشد که آموزش این نمود تکنولوژی ها این نو میباشند. این دستاوردها در پیشبرد کار خود و کار علمی باور دارم که کمک رسان میباشد. مقاله‌ای که رحیمزاده منیژه رحمان در دایره کارهای علمی تحقیقاتی خود و چاپ رسانیده است البته که ارزنده سطح جهانی است. تمام مقاله‌هایی که دارد رحیمزاده منیژه رحمان همه آنها در مجله‌های تقریض شونده جمهوری تاجیکستان به چاپ رسانیده است. در اساس قونیت‌های مرفامتری گیولوژی و اقلیمی که منیژه رحمان در با استفاده از اصول‌های مقداری پیدا نموده است در این منطقه با استفاده از آنها سه مدلی که احتمالیت با وجودی یعنی پیشگویی روندهای اگزوگنی سه روندی که سنگ‌ریزش‌ها، یرچ‌ها و ترمه‌ها را یعنی پیشنهاد نموده است که این برای پیشگیری کردن خوف آفت‌های طبیعی در این منطقه خیلی مفید می‌باشد. سال 2023 منیژه رحیمزاده در دایره برنامه بین‌المللی ایتک به شهر حیدرآباد هندوستان سفر نموده کورس آموزشی استفاده برنامه ArcGIS را گذشته است و این آموزش به او امکانیت فراهم آورد که با اصولهای نوی تحلیل معلومات فضایی، کارکرد تصویرهای ماهواره‌ای و تجربه پیشرفته کشورهای دیگر شناس شده آنها را در فعالیت علمی خود استفاده نماید. تا امروز منیژه رحیمزاده مؤلف 13 مقاله علمی بوده مهمترین دستاورد فعالیت خود را حمایه رساله علمی و تطبیق نتیجه های تحقیقات در آموزش خوف‌های گیالوگی می‌داند. با اندیشه او هر یک تحقیقات علمی باید نه تنها ارزش نظریوی بلکه اهمیت عملی نیز داشته باشد و برای رشد کشور، حفظ محیط زیست و تامین امنیت اهالی خدمت نماید. در همکاری با همکاران خود با یک برنامه علمی خریطه ترتیب دادید. خب دایر به همون خریطه می گفتید که این خریطه در اساس کدام برنامه ترتیب داده شده بود و از روی این خریطه غیر از شما باز کیها کار کردن و
дар он харита хати асосӣ чӣ аст ва чиро метавон муайян кард ва чиро метавон мушоҳида намуд? ин харитаҳое ки мо асосан дар кори илмии худ меомӯзем, дар ин самт асосан кори гурӯҳи технологияи геоиттилоотӣ ва зонкунии дистансионии Институти геология, сохтмонӣ ва замини ҷумҳурии Тобовар ва сейсмологияи Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон мебошад, ки ҳар яки онҳо, ҳар самт ин харитаҳои худро сохтаанд, ки асоси ин харитаҳо осебпазирӣ аз ярчҳо мебошад, осебпазирӣ аз тармаҳо ва аз сангрезишҳо мебошад, ки дар амин харита нуқтаҳое ки бисёртар осебпазиртаранд, онҳо бо хатҳои сурх ишора карда шудаанд ва баъд аз он ҷойҳое ки осебпазир нестанд, онҳо бо рангҳои сабз ишора шудаанд ва дар он ҷо бармеояд, ки ҷойҳое ки бо сурх ишора карда шудаанд, ин ҷойҳое мебошад, ки хафнок ҳастанд. Ин харитаро мо дар асоси барномаи Аргиз бо ҳамроҳии ҳамкоронамон, аз ҷумла Файзуллоев Шоҳнавоз Абдуқодирович дар як ҷоягӣ сохтем, ки он метавонад бар шогирдоне ки ба институт ворид мешаванд, аз он як ҷиҳати илмиро омӯзанд ва тарзи сохтани чунин харитаҳоро аз худ кунанд. раҳимзода манижар аз даврони донишҷӯӣ дар чорабиниҳо ва маҳфилҳо фаъолона ширкат меварзид. чун имрӯз якҷо дар Институти геология, сохтмони ба заминҷунбии Тобовар ва сейсмологияи Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон кору фаъолият менамоем. корҳои илмии таҳқиқотӣ дар соҳаи геология нисбати дигар соҳаҳои илм ба куллӣ фарқият дорад, чун натиҷаҳои илмӣ пас аз ба анҷом расондани корҳои саҳроӣ ва экспедитсионӣ ва ба анҷом расондани таҳқиқотҳо дар озмоишгоҳ ба даст меоянд. имрӯз Раҳимзода Манижа тавонист ба ҳама ин мушкилот нигоҳ карда рисолаи илмии худро дар соҳаи геологияи муҳандисӣ ба анҷом расонад. Раҳимзода Манижа донандаи хуби забонҳои хориҷӣ буда, аксарияти мақолаҳои илмии хешро бо забони англисӣ ва русӣ таҳия намуда, аз шумораи бонвоне ки имрӯз дар ҷумҳурӣ рисолаи илмии худро дар соҳаи геология ва минералогия ба анҷом расондааст ба 5 адад мерасад ва Раҳимзода Манижа Раҳмон яке аз он ҷавонтарин мегӯем дар сатҳи ҷумҳурӣ ба шумор меравад. ба илми геология ҷавондухтарон кам таваҷҷӯҳ мекунанд. ба он ҷавондухтароне ки мехоҳанд пайрави илми геология бошанд, чӣ тавсия медиҳед ва метавонем аз муҳимтарин нақшаҳои ояндаатон бархурдор бошем? худро хушбахтарин ҷавон меҳисобам, ки дар давоми соҳиби истиқлолии мамлакат ба дунё омадам. Озодона тавонистам дар замони сулҳу субот корҳои илмиамро ба анҷом расонам ва муваффақиятро ба даст оварам. ва он ҷавондухтароне ки мехоҳанд дар соҳаи илми геология кору фаъолият намоянд, ба онҳо ман гуфтанӣ ҳастам, ки соҳаи геология ин яке аз соҳаҳое мебошад, ки дар ҷомеа ба ин соҳа диққати аввалин дараҷа дода шудааст ва дар оянда ин бисёр ҳам пешрафтатарин илм ба ҳисоб меравад ва духтароне ки мехоҳанд дар ин самт кору фаъолият кунанд, метавонанд бе ягон мушкилиёт омада хонанд ва илми худро пеш баранд. Оянда нақша дорам, ки самти асосии омӯзиши равандҳои экзогении геологиро на танҳо дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон, балки берун аз он ҳамкориҳо бо давлатҳои хориҷӣ ва мақолаҳои илмиамро дар рӯзномаҳои байналмилалӣ чоп намоям ва бо он ҷавононе ки мехоҳанд дар соҳаи илми геология маҳз бо омӯзиши равандҳои экзогении геологӣ машғул шаванд, албатта ки кӯмаки худро дариғ надошта ва метавонам бо онҳо кору фаъолият намоям. муҳимтарин нақшаам дар зиндагӣ идома додани таҳқиқотҳои илмӣ мебошад. дар муддати кӯтоҳтарин мехоҳам рисолаи докториямро ҳимоя намоям ва доктори илм дар соҳаи илми геология ва минералогия бошам. оянда умед дорем, ки мавзӯи ки онҳо пеша карданд ва ин мавзӯъро идома медиҳанд ва доираи объекти омӯзиши ин мавзӯъ васеътар мешавад, чунки ҳудудан 93% қаламрави Тоҷикистон Кӯҳистон мебошад ва омӯзиши ин равандҳои экзодинамикӣ ё экзогенӣ бисёр муҳим ҳастанд. аз ҳамин хотир боварӣ дорам, ки Манижа
این موضوع رو وسیع‌تر و پرتر مورد آموزش پژوهش قرار داده و سالهای نزدیک به نمود رساله دکتری امید داریم که این تحقیقاتی انجام شده رو پیشنهاد میکنم. منیژه رحیمزاده تصمیم دارد تحقیقات خود را در سمت استفاده تکنولوژی‌های معاصر گئواطلاعاتی، آموزش خوف‌های گئولوژی و تهیه مدل‌های پیشگویی آفت‌های طبیعی ادامه دهد. همزمان او می‌خواهد تجربه بین‌المللی خود را گسترش داده در تطبیق تکنولوژی‌های نوی رقمی در علم گئولوژی سهمی بیشتر گذارد. فعالیت علمی منیژه رحیمزاده نمونه روشنی آن است که جوانان تاجیک با استفاده از دانش، جهانبینی معاصر و مهنت صادقانه می توانند در رشد علم وطنی سهمی ارزنده گذارند. در زمانی که کشور به رشد استوار و استفاده عاقلانه ذخیره‌های طبیعی نیاز دارد، چنین محققان جوان با تحقیقات ارزشمند خود برای تحکیم اقتدار علمی تاجیکستان و حفظ محیط زیست سهم ارزنده خود را می‌گذارند.